дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон чорабинии идонаи фарҳангӣ фароғатӣ бахшида ба рӯзи ғалабаи ҷанги бузурги ватанӣ дар мавзӯи меҳри ватан бо иштироки роҳбарият ва устодону донишҷӯён баргузор гардид. дар чорабинии мазкур муовини ректор баромад намуда иброз намуданд ки ҷанги дуюми ҷаҳонӣ яке аз фоҷиабортарин муҳорибаҳои хунин дар таърихи инсоният дар қарни гузашта ба ҳисоб рафта дар айни замон яке аз саҳифаҳои пурифтихори тамоми халқҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ шуморида мешавад ва ҳамасола барои поси хотири шаҳидони он таҷлил мешавад. имсол мо 79-умин солгарди ғалабаи халқҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ бар зидди фашизми гитлериро дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ҷашн мегирем. ин ҷашни умумимиллиро тамоми мардуми собиқ иттиҳоди шӯравӣ ва нафарони солхҳои ҷаҳон ҳамчун рамзи дӯстии халқҳо ки ҳар яки онҳо саҳми босазои худро дар таъмини ғалаба бар фашизм гузоштаанд ҳамасола сипосгузорона қадр менамоянд. имрӯзҳо дар тамоми қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон ва собиқ онзар республикаи дар иттиҳоди шӯравӣ буданд 79-умин солгарди иди ғалабаро ҷашн мегиранд. набояд фаромӯш кард ки иди ғалаба яке аз идҳое ки дар таърихи тамаддуни ҷаҳон ва аз он ҷумла таърихи тамаддуни тоҷик боқӣ мондааст. барои он ки дар қатори дигар давлатҳо ки дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ зиёда аз 72 давлатҳои хурду бузург ҳамроҳ шуда буданд, аммо яке аз ҳамин гуна давлатҳо дар ҳамон давра ҳамчун як республикаи ҷумҳурии тоҷикистон буд ки накам аз 300 000 нафар иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ аз тоҷикистон буданд. агар мо ба хотир биёрем зиёда аз 15-20 нафар қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ, яъне қаҳрамони иттифоқи советӣ ба монанди ҳамза сайдқул турдиев, чӯтак урозов шахсоне буданд ки обрӯ ва нуфузи халқи тоҷикро бардоштанд. ва ман имрӯз гуфта метавонам ки тоҷикистон яке аз давлатҳое аст ки ин ҷашни бузург қайд мекунад. бо кадом сабабҳо? бо сабабҳое ки иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ аз тоҷикистон бевосита ба ҷанг сафарбар карда шуданд ва дар ақибгоҳ низ зиёда аз 500 000 нафар тоҷику тоҷикистонон хизмат карда буданд. ва набояд фаромӯш кард ки дар ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз ҳамагӣ 24 нафар аз иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ боқӣ мондааст ва дар пойтахти тоҷикон маркази тоҷикони ҷаҳон шаҳри душанбе 3 нафар иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ то имрӯз боқӣ мондааст ки бо қарори шаҳрдори шаҳри душанбе 10 000 сомонӣ ба ҳар яки онҳо маблағ ҷудо карда шуд ва бо қарори махсуси ҳокимияти иҷроии вилояти Суғ, бо қарори ҳокимияти иҷроии вилояти Хатлон иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ки дар вилоятҳо ҳастанд аз тарафи онҳо низ 7 000 сомонӣ маблағ барои ёрдам, барои кӯмак ба оилаи онҳо ҷудо карда шуд. шоири маҳбуби халқи тоҷик Ҳабиб Юсуфӣ бо хоҳиши худ ба ҷанги бузурги ватанӣ рафта дар ҷанги бузурги ватанӣ қаҳрамонии худро нишон дод. мо бояд инро фаромӯш накунем ва имрӯз вақте ки ғамхории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ва муҳтарам шаҳрдори шаҳри душанбе Рустами Имомалӣ нисбати анҳамин ҷанговароне ки дар ҷанг буданд, ин дар аён аст. ва чизи дигар аст, шумо мебинед ки имрӯз ба муносибати ҳамин иди ғалаба дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон як ҷамъомади бошукӯҳе шуд ки дар ҳамин рӯз донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон бо кадрҳои баландихтисоси худ мефахрад ки имрӯз 40 нафар донишҷӯёни мо бо хоҳиши худ ариза дода мана ҳамин рӯз ба сафи қувваҳои мусаллаҳ барои муҳофизати ватан рафтанд. ин нишонаи он аст ки ана ҳамин донишҷӯёне ки донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон тарбия кард, ин давомдиҳандаҳои ҳамон ҷанги бузурги ватанӣ ва ҳамон иштирокчиёни ҷанги бузурги ватание ки барои муҳофизати ватан рафта буданд дар солҳои 41-45 ва имрӯз мо бояд ватани худро муҳофизат кунем. ватан модар дар як радифанд ва чунин аст сиёсати пешгирдии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон. шумо бинед ки имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳама ободу озоданд. имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон яке аз ҷумҳуриҳое аст ки дар миқёси ҷаҳонӣ мо як ҳуҷҷати таърихии онро агар ба хотир биёрем, конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар замони истиқлол дар ҷаҳон ҷои панҷумро мегирад. ин аз чӣ шабоҳат медиҳад? аз он шабоҳат медиҳад ки шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз ҳис карданд дарки ватану ватандорӣ, муҳаббат ба ватанро. бояд зикр намуд
که در جنگ دوم جهانی زیاده از 72 کشور دنیا اشتراک نموده عملیات حربی در قلمرو 40 دولت دنیا جریان گرفته بود. با این محاربه‌های شدید و خونین از کشورهای اشتراکچی جنگ زیاده از 110 میلیون نفر سربازان و افسران سفربر گردیده بودند. این جنگ فاجعه‌بار کشورهای زیادی را خراب و تاراج گردانیده ترقیات آنها را 10 ساله‌ها به قفا پرتافت که بیش از 60 میلیون نفر آدمان قربان شده، میلیون‌ها آدمان مشقت روحی و روانی را از سر گذرانیده‌اند. در سالهای جنگ دوم جهانی سال 1941-1945 27 میلیون نفر مردم سابق اتحاد شوروی هلاک شده، زیاده از 1700 شهر و هزارها دهه‌ها خراب گردیده، میلیون‌ها نفر به خانه و در ماندند. سفربری نیروی توانا، اراده قوی و متحدی سابق مردم شوروی روح دشمن را شکست. 8 می سال 1945 دشمن به سند تسلیم شوی امضا گذاشت. 9 می باشد روز عید فرخنده غلبه بر فاشیسم اعلان گردیده برای نسل آینده عنعنه تاریخی گردید. با در نظر داشت احترام و اعتراف خیرد ازلی، فضیلت سیاستمداری و دولتداری نوین کشور با به دست آوردن و تامین نمودن صلح و وحدت سرتاسری و بالوروی آبرو و اعتبار مقام تاجیکستان صاحب استقلال ما در عرصه جهانی که پیامدها در مجموع به صلاحیت ناکی و فعالیت باثمر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان وابستگی دارد. چنین چاره‌بینی‌های فرهنگی نیز دلیل گفته‌های بالاست. در انجام چاره‌بینی مذکور از جانب هوسکاران دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان برنامه فرهنگی فراغتی برگزار گردیده روحیه اشتراکچیان را بالیده نمود.